ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, собиқ ном Калхозобод, дар деҳаи Тошробод. Ҳаминҷа як бародар молҳои фурӯшӣ доштааст. Ҳаминора ҳозир дар давоми видео маълумотоша метем. Ҳозир аввал ман бигӯм чӣ хеле моло ҳастай. Буқачаи чорнапёстр барои балишикҳои чорнапёстри тоза бародар хӯрдан саломатӣ ҳамаш гарантия. Баъд дата ғуноҷини якимзои буғуз ва якта ғуноҷини шведӣ буғузи наздик 7 моҳа буғуз будааст. Шикамаш даста мезанад. Буғузи тайёр худо хоҳад ба қарибӣ гусала мекунам. Ба анаи гови очабача аст, ба анаи гови очабача буқачадор ҳардушон бародарон, ба анаи гови чорнапёстри сершир барои молкуно боша. Иам хӯрдан саломатӣ ширпираш ҳамаш гарантӣ. Ба яктаи дига гови калони буғуз аст, гови сурх. Иам бо эҳтимоли калон дугонӣ гусала кунад, барое ки шикамаш беҳад калонай. Ғайр аз ино ҳозир ман рафта нишон метам якта буқаи калон аст барои зотгирӣ. Ҳозир байша нишон метем. Баъд анаи буқа ҳастай иам фурӯштай бародаро, иш бошад беҳад таҷрибаи калон дора барои паридан. Ин мол ҳамин молҳоро маълумотоша метем бародаро. Видеоро нагзаронда то охир тамошо кунед. Видеоҳо маъқул бошад яктаи лайке мемонед. Кадом гове ки маъқул шид скриншот карда мепартоед, соҳибишта рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Пас савдоша карда мегирем бародаро. Навбоша мо наворо сар мекунем. Лайку аёд наброяд. бародаро бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда аз ҳамин гов наворо сар мекунем. Гови чорнапёстр розия улум кунем. Баъд ҷӯшиданоша мебинем. Шириш беҳад наст. Чочҳо дарози ғавси хушрӯ осонҷӯш. бародаро ина улум кардем. Ҳозир ҷӯшиданоша мебинем. ин гова шириш хуб будааст. алафи холиам қатъӣ. хоб саҳаре бега 4 литри 8 литр шир додаистаям мегина. ира осонҷӯшиша бинем бародаро. чочҳои дарози калони хушрӯ дора. Гов беҳад аҳлай. анаи чорум чоча. ҳар ду 4 чочаш шу 100% кор мекунад бародаро. ягон камбудӣ надора. хоб алафи холи қатъӣ, каҳи холӣ кунҷора намехӯрад бародаро. хоб саҳар бега 8 литр шир додаиста дар дасти ҳамин соҳибаш бо вобаста аями хӯроки хитонай. анаи дандонош ина бародаро. дандонош ҳоли 100% шуда истодагия. хоб ҳозир як ҳуй мекуна рагардиёша мебинем. баъд нархошам гап мезанем бародаро. хоб анаи раггаштанош бародаро. 100% гови чорнапёстр. анаи ғуноҷинчааш. шӯраки хушрӯ хӯрдан саломатӣ ягон камбудӣ надора. ай баршам тамошо кунед. 100% гов. нархи нечи қояст буна? 24 та. Хоб. Мамласо нархи навош 24000 сомонӣ бародаро. хоб даставкаш ҳастай вақти савдода маслиҳат мекунед. раҳои наздик боша сабуктар. хоб 8 литр ширда ба гарантиш гов. гови чорнапёстр ина марҳамат. акнун мегзарем ба гови навбатӣ. бародаро анаи гови навбатӣ ҳозир улум карда истем. иам буқачадор. буқачаш беҳад буқачаи бақуввати зур шудагиай. ранги буқачаҳои қирғизиай. ҳозир улум кард як ҷӯшиданошам мебинем бародаро. бародаро ин гови буқачадорро ҳозир ҷӯшиданоша мебинем. ина ҷа баста мондагиай, ягон кас қафидагӣ нест. вале якам говҷӯшида оқа таҷриба надорад. анаи сеюм чочашай бародаро. ҳар 4 чочаш мақсад 100% кор мекунада. ина плюс ай ҳар 4 буромад гов аҳлай хӯрдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад. болада сам главна чиқса бол. анаи буқачашай бародаро. буқачаш иншолло сумша мебирорен. ҳозир дандонша мебинем. ана дандонош бародаро. шит тамом. я дандон шад
шикаста ҷанка дага кати худом. خب باز راگشتناش هم میبینیم برادرها شوخی شوخی. خب ایرا بخچش به حد وزیبه بخچش. من برادرها گو خوردن سلامتی یکون کمبودی نداره نه بخچش. بخچش 4 کنجای بازی پیش قفو یک خیل. من خودی گو. ям 8 литр ширда ба гарантиш бародаро. Алафи холиқати а? Алафи холиқати 8 литр шир гаранти. Нарх qancha buni? Ина bola. 24 2 chop muomalasi bor. Xo'p, o'chabacha xati buqachash 24200 somoni. Boz ham konkretna muomala dora. Bo 2 moha buqa raftagi Video dora. Xo'p, garantish xati video hast buqa raftagiша. 24200 muomala hasta barodor. Dastavkash hasta. Vaqti savdoda maslahat mekined. Vobasta ay дури қарибӣ ра. Гусалашам шӯраки хубай. Дӯстони азиз, моли навбатӣ ғуноҷини якумзоид буқачадор. И нав ай шир буромадаги ай алакай манам буқачаш. Буқачаш алакай уже расидаги ай. И қапас уже бастанда мешава. Хоб 2 моҳа буғуз будааст. Буқа рафтаги ай. Буқае ки аввали видеода нишон додем ки кабуд. Охир видеода ҳам нишон метаем. Аянамон буқа рафтаги ай. Видео 60 бародор 100% гарантиш хати буқа рафтаги ай. Хоб ай шир буромадаги ҳозир ҷушо нест. Якум гусола ина дандонаша бинед хатон. Мумкин ки 2 дандон боша. Ина 4 дандон буда. 4 та 5 та. Дандонаи гусалагиш ҳаст оли. Яктаи ду тарафта 2 та дандонаи гусалаги дора. Хоб анаи буқачаш хурдан саломатӣ ягон камбудӣ надорад. Нарх qancha buni? 23800 сомонӣ муомила дорад. Dastavkaша вақти савдода маслиҳат мекунӣ. Ҳаста. Хоб вобаста ай қарибӣ дурира маслиҳат мекунӣ хатон dastavkaша. Мисол раҳои дур боша, дига маслиҳат ай, қарибтар боша, дига маслиҳат. Штоби ҳамада туғри бигира. Чиёш. Акнун мегзарем ба молҳои навбатӣ. Бародоро ҳамин мол насиби касе боша, ина марҳамат. 7 моҳа буғуз гусалаш даста мезанад. Буғузи тайёр барои молкунӣ. Мол беҳад аҳлай бародоро. Ҳамин рост мерен, меҷӯшен, чӣ коре мекунен, ягон гап намегӯяд. Занай, мардай фарқ надорад. Ино гуфтиам бародар ки дар программаш задагӣ нест. Нашуд шата бардоштам дигар. 100% мол барои молкунӣ. Пародаи швед. Беҳад ғуноҷини калон. 7 моҳа буғузишта гаранти. Я дандоноша бинед. Ина дандонош бародаро 100%. Белбони дандон дора оли. Гуфтем ки хурдан салом ягон камбудӣ надора. Ина ози рагаштанош насиби касе боша ҳаракат кунем ки и пародо дар ин нарх ай бозор намеояд. Стойкара бинед, стойкара. Балешкои швед боша ина марҳамат ҳаракат кунем. Нарх qancha buni? 25200. Xo'p, 25200 somoni. Konkretna muomala dora. Dastavkaша вақти савдо маслиҳат мекунед. Dastavka dora, ҳама ҷо dora ба маслиҳат ай. Xo'p, моли навбатӣ гови калон, буғузи наздик, буғузи тайёр. Xo'p, барои молкунӣ беҳтарин вариант. 8 айлық боғаз. Беҳад моли калон ай, 8 моҳа буғузи наздик. Бо эҳтимоли калон дугони гусола мекунад. Шикамаш беҳад калон ай. Оз дандоноша мебинем. Рагардию, нарху, навош ҳамаша маълумоташа метавонем. Чино ачин чи бар? Гови бахватаи. Мана дандонош бародаро 100% дандон дорад. Бол. Хоб. Наздик бо эҳтимоли калон дугони гусала мекунад. Мана аҳлиёш шикамаш беҳад калон. Мана чочоша
Қапидеса ягон гап намега. Дандонаша динем. Ин бир рагаштиоша бинем, рагаштаноша. Ана рагаштанош бародарам. Я қафош тамошо кунем як бор. Най барыш. Беҳад гоҳи калонай. Нарх қанча буна? 23.8. Хоб 23800 сомонӣ. Беҳтарин вариант барои молкунӣ. Хоб духтарам гуфтага бо эҳтимоли калон дугонӣ гусала мекунад. Хай гирифтем бо насиби касе боша мана. 23800 муомила ҳаста, даставка ҳам ҳаст, ба маслиҳат ай даставкаш. Вобаста ай раҳ. Хоб дӯстони азиз, анаи ғуноҷини навбатӣ, ғуноҷини карпати 5 моҳа буғуз, якум гусалагишта 5 моҳа буғуз ай. Видео рафта вай буқа рафтагиш видеош ҳаст, ба гаранш 2 июн рафта буда буқа. Барои молкунӣ беҳтарин вариант, якум гусола хурдан саломатӣ, ягон камбудӣ надора, ғуноҷинча шӯрак. Хоб нарх қанча буд? 13600 муомиласи бар. Хоб 13600 сомонӣ. Муомилаи конкретни дора, даставкашам вақти савдода маслиҳат мекунем. Буғузишта гарантӣ. Ай 5 моҳ уже ба қарибӣ мегзара уже. На марҳамат. Касида ғуноҷини якум гусола дар корай. Якум зой. Ҳаракат кунед. Пародашам пародаи баъзе карпатча. Хоб дӯстони азиз, анаи ғуноҷини навбатӣ. Ишам якум гусолаи буғуз. Ям барои молкунӣ. Касоне ки ҳамин моли таҳдом мекунам мега, ай ҳамин якум гусалагиш гирифта барои мол кардан ям варианти хуб. Ям ғуноҷинчаи карпат. Бу неча ойлик? И таи 7 моҳ рафтае уже. Ям буқа рафтагиша видеош ҳаст. 100% гарантиш қати буқа рафтагия уже таи ай 6 моҳ гузашта, таи 7 моҳ рафтаста буғузиш. Хоб. Нарх қанча ида? 13 qo'yavering bo'lmasa. Ишам 13600 сомонӣ. Муомилаш конкретни муомилай. Хоб даставкаша вақти савдо маслиҳат мекунед. Раҳои наздик боша, даставка ҳам ҳаст. Дуртар боша бо маслиҳат мекунед. Уже кам-кам сина кадаги ай бародаро. Тайёр шидаги ай мол. Якум гусола гарантиш қати. Хоб. Анаи бошад буқачаи чорнапёстр, балечкои чорнапёстр боша, ина марҳамат. Ира пародашам зурай, хурдан саломатиш динозаврай мега 100%. Хоб. Оли шир медодаст ида бародаро. Шир медодаст, леки алаф палафам 100% мехӯра. Касоне ки имконияти шир додан дора, шир битенам мехӯра. Яму сатила ай чизе боша. Буқачаи шӯрак. Ай 4 моҳа гузаштаги айда тақрибан, мумкин 5 моҳ ҳам бошад. Хоб. Саломатишта хурданаш гарантӣ 100%. Мақсад ай санҷиш гузаштаги айда буқача. Нарх навои буқачаи чорнапёстр. Хоб 13900 сомонӣ. Муомила дора, муомилаш камтар айна ки ира бародаро. Ай 14 болотар мондани буд, гаварид кардем 3900 мондем. Хоб муомилаш камтар, даставкаша маслиҳат мекунем бародаро. Ис вай пародаи тозашай. Мақсад нархош да ҳамаи ҷо ба чени ҳамин пародашай бародаро. Каси да дар корем ана марҳамат. Хоб анами буқа бародаро. Ин париданаш хурдан саломатӣ 100% гарантӣ. Париданаш беҳад чақон. Касоне ки барои ҳам фермачаи худаш мегиранд ё ки барои ҳамин мардуми қишлоқ гирифтани боша, ина беҳтарин вариант. Ё ки барои бастан ҳам боша, хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. Ай 2 сола нагузаштаги ай буқа. Ай 2 сола нагузаштаги. Хоб пародашам бинед чӣ хел базеби хушрӯ ай. Хоб ира аку дандонашо викаданда имконият нест. Беҳад буқаи бақувват, пародашам базеб. Хоб нарх навоша ма пурсидем соҳибуш 26900 мондаиста буд, бо уговорит кардем 26 ровна мемонем. 26 ровна мемонем, бо муомила дора камтарак.
хоб даставкашам вақти савдо маслиҳат мекунем. ира бо дили пур харидорӣ кардан мегирем бародаро. Барои тӯлгирӣ, барои бастан фарқ надорад. Любой чида туғрӣ мегирад. Париданаш беҳад чақон, таҷрибаи хуб дорад нашод паридан. хоб ин ҳоли эм хурдагӣ нест. Фақат ҳамус кам-кам сабуз қайти каҳ мезанад тамом. Кунҷора хеле эмои вазмин ҳоли дидагӣ нест. Вакруг шуд тамошо кунед. хоб касе да кадом мол маъқул шид бародаро, скриншот карда мепартоем ватсапда. баъд савдоша мекунем кадом моли набошад. хоб навора дар ҳамҷа ҷамъбаст мекунем. Касе то охира тамошо кард дар комментарий рақами 13 нависен чанд кас то охир тамошо кардагаша буфаҳмем. хоб яке телефонош кор накард бисёр вақт ҳамин ватсапда смс мекунем бародаро. связо камтар ҳозир хитоб медонем свето мебурад, связо кам-кам безеб мешавад. ватсапда смс мекунем ҳатман ҷавоб метиҳад. хоб аз канал дур нашавед. наворҳои зур ҳоли айпеш лайкҳо яд набуред. меҳмонҳо подписатсия кунед. саломат бошед бародаро.